аз ҷониби ҳамаи хоҷагоҳии хурду бузурги шаҳри Турсунзода намоиши техникаву олотҳои кишоварзӣ баргузор гардид. бояд гуфт ки аз тарафи хоҷагоҳии кишоварзӣ зиёда аз 200 адад техникао ба кишти баҳорӣ омода гардидааст. дар рафти намоиш муовини вазири кишоварзӣ Зеваршоҳ Зеваршоев ва намояндагони мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳри Турсунзода аз техникаҳои кишоварзии хоҷагиҳо дидан карда қайд намуданд ки бояд кишоварзони хоҷагиҳои шаҳри Турсунзода низ дар қатори дигар хоҷагиҳои минтақа нишондиҳандаҳои истеҳсоли маҳсулоти кишоварзиро баланд бардошта дар ғанӣ гардонидани бозори дохилии кишвар саҳми арзандаи худро гузоранд. имрӯз дар намоиши техникаи кишоварзӣ хати тайёр зиёда аз 150 технико омодаи кишти зироатҳои кишоварзӣ мебошад. дар шаҳри Турсунзода ба намоиш бурдам. фикр мекунам имрӯз ки дар шаҳри Турсунзода ҳар як парчам замин аз деҳқонони асл мувофиқи мақсад истифода бурда мешавад. имсол дар шаҳри Турсунзода семинари ҷумҳуриявӣ бо дастури супоришҳои пешвои миллат шуда мегузарад ки дуруст истифода бурдани самараноки замин дар шаҳри Турсунзода нишон дода мешавад. техникое ки имрӯз дар намоиш баровардаем барои кишту кори зироатҳои кишоварзӣ дар шаҳри Турсунзода басанда аст, мерасад, олотҳои кишоварзӣ мерасад, омода ҳастанд барои кишти баҳорӣ. дар асоси фармоиши вазорати кишоварзии ҷумҳурии Тоҷикистон ва нақша чорабиниҳои мақомоти иҷроии ҳокимияти давлати шаҳри Турсунзода имрӯз дар шаҳр хати тайёр барои омода намудани техникаҳо ва мошинолотҳои кишоварзӣ имрӯз дар намоиш зиёда аз 200 техника ва мошинолотҳои кишоварзӣ ба намоиш гузоштем. ҳамагӣ дар шаҳри Турсунзода зиёда аз 1926 техника аз он ҷумла омодаи кораш 1726 та омода ҳастанд ки бо кишти баҳорӣ тайёр ҳастанд. зиёда аз рӯи гектари замини шаҳри Турсунзода техникаҳои кишоварзӣ басанда аст. намояндагони раёсати кишоварзӣ дар шаҳри Турсунзода маълумот медиҳанд ки барои саривақт анҷом додани корҳои саҳроӣ ба таври зарурӣ сӯзишворӣ ва тухмиҳои босифат захира карда шудааст ва ҳамаи хоҷагоҳии хурду миёна барои иҷрои дурнамои нақшаҳо аз давраи тирамоҳу зимистон омодагӣ мегиранд. гузориши соҳибнур Абдурасулов, Хуршед Алимов аз шаҳри Турсунзода барои барномаи иттилоъоти Навид.